2 литр шарбати олуча дар бозори марказии панҷшанбе 8 сомонӣ арзиш дорад. Дар фасли гармо талабот ба нӯшокӣ, хусусан шарбати олуча зиёд мешавад. Дар бозорҳо ва марказҳои савдо бо бастубандии гуногун онро дарёфтан мумкин аст. Нархи имрӯзии олуча дар бозор 3-4 сомонӣ аст. Нархи 1 килограмм шакар 6 сомону 30 дирам. Як бонкаи 2 литра 2 сомону 50 дирам мебошад. Аз ин мебарояд, ки дар шароити хона омода кардани шарбат барои сарфа намудани хароҷоти оилавӣ манфиатовар аст. Мӯътабар Наҷмиддинова, сокини шаҳри Бӯстон, имрӯз барои харидории олуча ба бозор омад. ӯ 4 килограмм олуча харид. Мегӯяд, ҳамешагӣ дар ин мавсим барои фасли зимистон шарбатро ба қадри кофӣ захира мекунад. Ин нӯшокӣ моеъи ташнашикан ва аз витаминҳо бой аст. Атсе мехӯрам, олуча мехӯрам, ҳамин олуча фоидаш калон. Бачаҳо ва калонова ҳама вай. Зимистон ба 80 литр сахт мекунам. Олу болу сахт мекунам. имрӯз дар бозори марказии панҷшанбе олуча фаровон аст. деҳқонон ва фурӯшандагон аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ин навъи меваро хеле фаровон ба фурӯш баровардаанд. аз рӯи гуфти онҳо дар як рӯз аз 100 то 200 килограмм олуча фурӯхта мешавад. агар як деҳқон дар як рӯз ин миқдор олучаро фурӯшад, пас талабот ба ин намуди мева зиёд аст. Олуча имсол нисбатан ба дига солҳо арзон. Ман ҳозир аллакай 3 сомон фурӯхтосим мо. Деҳқоно 3 додосиян 3 фурӯхтосим. Талабот бисёр олуча. Деҳқоно гирон мебиёд, мо мисол як саҳар мебиёд, як бегорни рӯз мебиёд. ҳамарӯза масъулони бозори марказии панҷшанбе дар бозор аз нарху навои меваҷот дидан намуда онро назорат мекунанд. аз рӯи таҳлил нисбати соли 2019 имсол нархи олуча ба аҳолӣ дастрас аст, гуфтанд масъулони бозори марказии панҷшанбе. барои таъмини бозорҳо бо меваи тарутоза деҳқонон аз соати 18 шом то субҳ молу маҳсулоти худро ба таври яклух мефурӯшанд. мевафурӯшон маҳсулоти деҳқонро харидорӣ карда давоми рӯз онро ба таври чакана мефурӯшанд. ин нархҳоям ҳозир оварда пагоҳӣ барвақт биёнагар аз деҳқонои якум даст мумкин аз инам як 50 дирам арзонтарам гирифтан мумкин. дар ҳақиқат бисёр олуча, гелосам нархаш 10 сомон то 15 сомона ҳамин рӯз фурӯхта шуда истода. гелосои гирди атрофи ҳамин гирди атрофи шаҳри Хуҷанд аз ноҳияҳо оварда истода фурӯхта истода. аз он ҷумла аз они худомоям ҳозир пухта расида истодааст. дар ҳақиқат есинаш зиёдтар мешавад ку кам намешавад. нархи 1 килограмм олуча 3 сомонӣ, шарбати тайёр бошад 8 сомонӣ арзиш дорад. аз ин рӯ харидорон олучаро аз бозор харидорӣ карда шарбатро дар хона тайёр кунанд, ҳам ғизонокиаш баланд мешавад ва ҳам аз ҷиҳати молиявӣ ба буҷети оила манфиатовар аст. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.